Салом алейкум духтаро, сӯзе нағзани саломатиё хуба як нуқтаи савдоро тавсиятон метим. Аз ҷама аллакай чанд бор шид навор дорум. Бо куртои новинка абайҳои фасон овардагиай ҳоизи наворда мебинен. Ина яке аз анами новинкаҳо ис сабза бинен чихе фасонак модели беҳад хушрӯча. Касе куртаи идона гирифтаняй ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза духтаро. Мана 61 магазин. омада бо хутон айпеш бинен тамошо кунен, баъд метунен интихоб кунен. Хушругиша бинен охе. Оз ма дигар цветошам нишон метам. Духтаро новинкора бинен. Ана ино ипекан 300 сомон материалаш ипекай. Хулас бо як бор хутон биёен тамошо кунен. Материалашон фасонакан. Ҳози остиношонам бинен. Бо хеб моделош аҷоиб хушрукадагӣ. Ина 300 сомон размеро ҳамаш ҳаст бори новинкаяй ҳам размер ҳам расветка ӯзрашда пайдо мекунен. Ина магазини ламираш биёен духтаро. Баъд бо куртаҷа бисёрай оз дигарошам нишон метам. Ина нигоҳ кунен. Ё чанд сомон? 700 сомон. Ипек аз ами 300 сомон сар карда дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Хушругиша бинен охе. Ё чам 700 сомон, на? Инами ипеко ҳамаш 700 сомонӣ. Касоне ки оптовӣ мегиранд бо арзон мешаванд. Инҷа интихоб бисёрай. Ози аввали ипекора нишон метем, баъд бо борои новинкара бо якта ба якта хушрӯ мода нишон метем. Ина ин моделоям аҷоиб новинкаи хушрӯай 600 сомон. Чандай? 600 сомон Дубай мана. Абайяҳои Дубай фасоно ҳам спорт стилиш ҳастай, ҳам анахе моделиш ҳастай. Мана 600 сомонӣ. Бинен ана куртошон хушрӯ. Касе ки барои ид гирифтанияи духтаро ҳатман биёен 1500 на. Аҷоибот тозаян ино. Тоза якумсор Дубай. Бо як бор биёен муқоиса кунен. Ими сангчошон тозаяй. Мана каседа дар корай. Ино ҳам аз тарафи пешам хе нигин доран, ҳам аз қафошам хе нигин дора хушрӯан. Духтаро ина ино новинкаян. Бинен чандта расветка омадай фасонак бори Дубай. Нархш чандай? 600 сомон. Марҳамат фасони бадан чанд расветкаи хушрӯ куртаи идона духтаро. Мана биёен айпеш бинен арганзаи оригинал. Курта датана хушрӯи бад мебиёя. Мана 600 сомон расветка бисёрай. Бо омада расветкоша айпеш хутон тамошо кунен. Шарфошон катяна? Мана двойка бидиан духтаро ҳамроҳи шарфошон материалакш аҷоиб хушрӯвай бовар кунен айпеш. Баъд размерошам ҳастай. Ана куртае ки да манекен нишон додум то на модели новинка ира бинен бори Дубаям қа хушрӯ мадам қа маъқул ши духтаро бо биён я бор бинен шумоям. Нархш ира чанд сомай? 800 сомон оптовияй 900 сомон дона. Мана марҳамат расветка ҳастай. Ина оптовиям дорад. Кабутушку кап кабути хушрӯай наворда уқа кабут наомадистай. Леки айпеш кап кабутай духтаро бовари дору махултон мешава. Қакртай фасони бада идона духтаро биёен касе гирифтанияй расветкаи хушрӯ бисёр дора. 5 расветка. Мана кабут дора, сери дора, савз намуд дора. Хулас беҳад расветкаи хушрӯ модели фасон материалшам хеса букакай бовар кунен. Тобистондан ба ҳазор мепӯшанд. Хеле модели ҳозирашда ягон ҷода видео накардам. И модели нави навай. Мана биёен айпеш бо хутон бинен. Баъд ипеко ипеко нав омадагиай. Мана ипекои балшмеркаи турки омадагиай. Мана занона чанд сомонино? 1000 сомонай донада. Бо касе опт мегира дигар нархай. Ина ин моделош чи? Фирмаи ламираш 1300 сомонӣ ҳамаша. Ина нигоҳ кунен. Ипек инами ҳам қа хушрӯ ягон ҷода набуд. Ина ин нуқтаи савдода ҳастай духтаро 1300 сомон. Ино ҳамаш оригиналай. Касе ки бо опт мегира барои савдо ҳамаи нархҳо бо арзонтар мешаванд. Мана фасониша бинен. Дар ҳақиқат ҳам иҷода интихоби ипек беҳтарин интихобай. Яъне ҳама намуд фасона дар ин нуқтаи савдо меёбен. Ана баъд ина ино 800 сомон. Ана абайҳои Дубай 800 сомон. Иҷа чанд намуд дора, размер доранд. Кадомеша мегирен? Ина 800 сомонӣ духтарако. Ози айпешам нишон метем то на? Мана. Ина ино 800 сомониян.
духтар навор хеле ки хира омадеста лекин хес сиёҳи чомни хушруван мана ин моделошам ҳам хел 800 сомонӣ каддо меша ки гирен на бадан ин моделоям 600 сомонай аз ино ма навор нишон дода будам ина бо як бори дига бинен духтаро дубаи тозаш мана материалаш чихе хушруча органзай материалаш мана 600 сомон расветкои беҳтарин дора диден зардай бирюзовый савз инам хеле расветкои хушру ҳамроҳи шарфошунай мана 600 сомон касе ки бо опту мегира бо арзон меша ин тараф боша 800 сомонай ина кадо меша ки мегирен аз ин тараф 800 сомон вариантҳои беҳтарину беҳтарин барои шумо духтаро духтарако анаям новинкай армянский шелк беҳад хушру 4 та расветка доштай 300 сомонай мана фасониша бинен хушрувай 300 сомонай бо арзон мешава мана сабука ки хушрувай ра шута мепушен рангаш дига намешава айчилаш то 50 чанда то 56 размер аст